рӯзи дуюми чемпионати Тоҷикистон оид ба гӯштингирӣ дар соли 2026 фазои толори баргузоршавии мусобиқаро боз ҳам гармтару пуршӯртар сохт. агар рӯзи аввал оғози рақобатҳо бо ҳаяҷону интизориҳо ҳамроҳ буд, пас имрӯз толор шоҳиди бархӯрдҳои сангин, рақобатҳои пуршиддат ва лаҳзаҳои сарнавиштсоз гардид. дар ин рӯз паҳлавонон дар вазнҳои 78, 86, 95 ва ҷамъи 95 килограмм миёни мардон ва дар вазни то 70 килограмм миёни бонувон ба гилем баромаданд. маҳз дар ҳамин вазнҳо мухлисон шоҳиди рақобатҳои ҷолибу диданӣ гардиданд. чӯле ки ба ҳамагон маълум гардид, аз рӯи нақша чорабиниҳои кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва дар якҷоягӣ бо Федератсияи гӯштингирии Тоҷикистон тӯли 2 рӯз чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба гӯштингирӣ байни калонсолон баргузор гардид ки аллакай тими мунтахаби ҷумҳурии Тоҷикистон аз рӯи 7 вазн миёни мардон, 3 вазн миёни бонувон маълум гардид. хеле ки мо шоҳиди ҳол гаштем дар рӯзи дуюми қувваозмоӣ, яъне ки чеҳраҳои нави гӯштингирӣ дида шуд. рӯзи дуюм чун рӯзи аввал аз рақобатҳои муқаддамотӣ оғоз шуд, паҳлавонон танҳо бо як ҳадаф роҳ ёфтан ба даврҳои ҳалкунанда ва мубориза барои унвони қаҳрамонӣ вориди майдон мешуданд. беҳтаринҳо қадам ба қадам ба сӯи даврҳои ниҳоӣ мерафтанд ва пас аз ҳар як рақобат даври баъдӣ мушкил шудан мегирифт. паҳлавонон дар рӯзи дуюм низ аз гӯшаву канори ҷумҳурӣ ҷамъ омада буданд. роҳбарияти федератсияҳои гӯштингирӣ дар минтақаҳо низ таъкид менамоянд ки барои рушду ривоҷи ин варзиши аҷдодӣ тамоми имкониятҳоро истифода мебаранд, зеро гӯштингирӣ танҳо як навъи варзиш нест, он бахше аз ҳуввияти миллӣ, рамзи нерӯву мардонагӣ ва ифтихори таърихии мост. ҳайати дастаи мунтахаби рашт дар ин мусобиқа дар ҳамаи вазнҳо 4 нафарӣ иштирок карданд ва барои ҷойҳои намоён кӯшиш карда истоданд ки сазовори медал гарданд. назар ба ҳар мусобиқаҳои солҳои гузашта, чуноне ки ба ҳамаи мову шумо маълум аст, меҳнат дар сатҳи олӣ мусобиқа гузашта истодааст, тамоми чеҳраҳои нав пайдо шуда истодаанд. ҳамин аст ки сатҳи гӯштин назар ба солҳои дигар дар як сатҳи олӣ гузашта истодааст. дар вазни вазни мо саимумин айрасия омад. маҳмадрасул давлатов дар ҳамин ҷо таи чанд моҳ шуд ки тамрин карда истодааст, қувваозмоӣ кардан истоданд. мо боварӣ дорем ки онҳо сазовори ҷойҳои намоён мегарданд. кӯшиши ғайрати худро дучанд бардоштан дар кор ва заҳмат кашидан дар кор ки боз аз ин ҳам хубтар шавад. дар ин мусобиқа мо ҳунарнамоии сатҳи баланди паҳлавонони минтақаҳоро ба хубӣ эҳсос намудем. то расидан ба рақобатҳои ниҳоӣ баъзе аз паҳлавонони шинохта ки таҷрибаи чандинсолаи мусобиқаҳои ҷумҳуриявиву байналмилалиро доранд, тавонистанд ба марҳилаи ҳалкунанда роҳ ёбанд. дар баробари пирӯзиҳо бохти варзишгарони номдор низ кам набуд. баъзе аз чеҳраҳои маъруф дар даврҳои аввал аз идомаи мубориза маҳрум гардиданд. маҳз ҳамин лаҳзаҳо нишон дод ки рақобатҳо то чӣ андоза сангин ва сатҳи омодагии паҳлавонон дар кадом сатҳ қарор дорад. мухлисон ҳам бо ҳаяҷони зиёд дар толори баргузоршавии мусобиқа ҷамъ омада паҳлавононро дастгирӣ намуданд. миннатдоргии кумитаи кор бо ҷавонон ва барзини ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, миннатдоргии роҳбарияти Федератсияи гӯштингирии Тоҷикистонро ба кулли мухлисоне ки тӯли 2 рӯз моро тарк накарда, яъне ки паҳлавонони ватаниро дастгирӣ ва мухлисӣ кардан, расониданиям. ҳамин тавр
баъд аз интизориҳои зиёд сабқатҳои финалии рӯзи дуюм ҳам оғоз ёфт. аввалин шуда рақобати ниҳоии вазни 70 килограмм миёни бонувон баргузор гардид. дар финал шоҳида қаландарова бо гулафзо гулова рӯбарӯи ҳам қарор гирифтанд. ду варзишгари бо ирода ки то ин марҳила рақибони худро бо боварӣ паси сар карда буданд. аз сонияҳои аввал эҳсос мешуд ки шоҳида танҳо барои ғалаба вориди майдон шудааст. ӯ ташаббусро ба даст гирифт, бо ҳаракатҳои зебо ва кӯшишҳои пай дар пай бартарии худро нишон дод. ниҳоят қабл аз анҷоми вақт шоҳида бо имтиёзи комили ҳалол пирӯзиро ба даст овард ва сазовори медали тиллои чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон дар соли 2026 гардид. ин пирӯзӣ на танҳо ғалабаи як варзишгар, балки нишонаи рушди рӯзафзуни гӯштингирии бонувон дар кишвар ба ҳисоб меравад. роҳат ба мусобиқае ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон ҷоми раиси шаҳр баргузор мегардад, роҳат ба он ҷо гирифтам. мехоҳам дар ин мусобиқаҳои байналмилалӣ оид ба куштингирӣ ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон ва берун аз ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор мегардад, ҷои намоёнро ишғол кунам. сипас навбат ба финали вазни 78 килограмм миёни мардон расид. рақобате ки тамошобинон бесаброна интизор буданд. дар ин вазн ду паҳлавони арзанда Маҳмадшариф Наҷмиддинов ва Субҳиддин Халилзода барои нишони тилло қувваозмоӣ карданд. аз оғози нерӯсанҷӣ рақобат бо шиддати баланд ҷараён гирифт. ҳар ду паҳлавон бо эҳтиёт вале ҳамзамон бо ҷасорат амал мекарданд. ҳамлаҳо пай дар пай, дифоъҳо устувор ва ҳар лаҳза эҳтимоли партофти ҳалкунанда эҳсос мешуд. ин як сабқат на танҳо барои медали тилло, балки барои мақоми беҳтарин дар ин вазн ба ҳисоб мерафт. ҳар ду варзишгар тамоми нерӯ ва таҷрибаи худро ба кор бурданд. пас аз як рақобати пурҳаяҷон ва диданӣ ки толоро ба кафкӯбиҳои пай дар пай водор сохт, Маҳмадшариф Наҷмиддинов бо бартарии имтиёзҳо пирӯз шуд ва медали тиллоро ба даст овард. дар намоии боло нишон медод дар вазни 65 кг. ҳаминтор вақт ба анҷом мерасаду Маҳмадшариф Наҷмиддинов пирӯзиро соли дуюм пайи ҳам дар чемпионати Тоҷикистон оид ба гӯштингирӣ ба даст меорад. ҳамин тавр дар вазни 78 килограмм Маҳмадшариф Наҷмиддинов сазовори медали тилло, Субҳиддин Халилзода сазовори медали нуқра ва Наврӯз Каримзод бо Қоим Шукронов сазовори медалҳои биринҷӣ шуданд. чӣ гуна шумо медонед, бори дуюм аст ки ман пай ҳам қаҳрамони Тоҷикистон мегардам ва парсол ҳам ду карат қаҳрамони мусобиқаи байналмилалӣ дар худи Тоҷикистон гаштам ва ҷоми раиси шаҳр ва мусобиқаи байналмилалӣ ки дар Панҷакент баргузор гардид, ман дар ин мусобиқаи бонуфуз тавонистам байрақи ҷумҳурии Тоҷикистонро парафшон намудам. ва чӣ гуна шумо дидед ки имрӯз чӣ хел ҳарифҳо ба қувват буданд, суҳбатҳо бо шиддат мерафтанд ва ин ҳама талоши кӯшиши ғайратҳои шабонарӯзӣ буд ки ман тавонистам ки дар ин қаҳрамони Тоҷикистон сазовори ҷои аввал гаштам ва қаҳрамони Тоҷикистонро ноил шудам. пас аз нерӯсанҷиҳои пуршиддати вазни 78 килограмм навбат ба вазни 86 килограмм расид. дар ин вазн мухлисон шоҳиди финали ҷолибу дидане гардиданд. ағназар Назаров паҳлавони муваффақ ва қаҳрамони ҷаҳон оид ба гӯштингирӣ бо намояндаи вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон Беҳрӯз Имомов ба финали ин вазн баромаданд. роҳи онҳо ба финал осон набуд. ағназар дар даври нимниҳоӣ бар Некрӯз Ҳасанов дастболо шуд ва Беҳрӯз бошад бародари ағназар Алишер Саидовро мағлуб кард. бисёриҳо интизор доштанд ки дар финал акау додар бо ҳам қувваозмоӣ мекунанд, аммо варзиш ҳамин аст, на ҳамеша орзуи мухлисон амалӣ мешавад. ин дафъа Беҳрӯз имкониятро аз даст надод ва роҳашро ба финал боз кард. рақобати ниҳоӣ миёни Ҳақназар ва Беҳрӯз дер давом наёфт. аз лаҳзаҳои аввал бо ҳамлаҳои пайҳам ва бартарии зиёд Ҳақназар ташаббусро ба даст гирифт ва дар муддати кӯтоҳ пирӯзӣ ба даст овард.
امروز من توانستم که با 5 حریف خود دست بالا شدم، صدور جای اول شدم. حریفان بسیار سرسخت بودند، مسابقات بسیار در یک سطح بلند گذاشت. من توانستم که بار نهم در چمپیونات جمهوری تاجیکستان بین کلانسالان چمپیون شدم. خیلی حرکت کردیم در گشتنی زدا در گرند اسلام ها 4 مرتبه توانستیم که چمپیون جمهوری تاجیکستان شدیم از گشتنی زدا. اما وقتی من نخندید در مسابقه‌های بیرون از تاجیکستان من خیلی حرکت کردم که از گشتنی زدا هم مدال به دست بیارم. اما برادر ما هم این روز خیلی گشتنی خوب گرفت و به خط فینال آمد. با نیم نهایی برآمد. اگر که میتوانست که به فینال برآمد من عنوان چمپیونی را با برادرم میدادم، برای که من خیلی زیاد در چمپیونات تاجیکستان جای اول شدم. خب علیشهر چی میگوید وابسته به رقابت‌های امروزا؟ رقابت‌ها خیلی حریفان سرسخت داشتیم. آنها رو 3 حریف هم رو مغلوب کردم. در آخرین نیمه نهایی کمی خطاگی کردم. در مسابقه آینده آنها را جبران میکنم. رو افتادن است؟ نه، از آینده بهتر بکنم. سپس فینال وزن 95 کیلوگرم آغاز گردید. رقابتی که از اول تا آخر پرشدت جریان گرفت. در گلیم تویچیبک شریپov و محمد اقبال تاشov برای عنوان قهرمانی قوا آزمایی کردند. هر دو با اراده قوی و آمادگی خوب وارد میدان شدند. حمله ها پای در پای، دفاع ها استوار و مبارزه قریب در هر لحظه دیگرگون میشد. این یکی از فینال های جالب ترین روز بود، گوییم هم خطا نخواهیم کرد. هر دو پهلوان تمام نیروی خود را به کار بردند، اما در نتیجه محمد اقبال تاشov توانست با 2 امتیاز پهلو غالب شود. برای تاشov این پیروزی تاریخی گردید، چون که او بار اول به عنوان چمپیون تاجیکستان اوید به گشتنگیری مشرف شد. کوشش نوبتی از جانب محمد اقبال تاشov. چی پهلو بهاگذاری میکنند. پهلو حلال برای محمد اقبال تاشov. بسیار حرکتی عالی، بسیار در نمای جالب. واقعا در این رقابت، در این نیروسنجی که محمد اقبال تاشov با تویچیبک شریپov داشت، ما یک زیباگی رو دیدیم. در اول تاشov پیش صف گردید، بعدا محمد اقبال جوابی سزاوار داد و در ادامه باز در وزن 95 کیلو با 5 حریف خود آزمایی کردم و سزاوار مدال طلا گشتم. و همین طور لحظه نهایی هم فرا رسید. رقابت آخرین در چمپیونات تاجیکستان اوید به گشتنگیری در سال 2026 فینال وزن به اضافه 95 کیلوگرم به حساب می رفت. این قوا آزمایی میان 2 سنگین وزن شناخته شریف نظریف و خورشید مجیدov صورت گرفت. از ثانیه‌های اول شریف تشبث را به دست گرفته با حرکت‌های دقیق و فشاری پیوسته امتیاز به دست آورده پیشرفت شد. قبل از انجام وقتی اساسی او با 2 امتیاز پهلو پیروزی را تأمین کرد و با غلبه باوری بخش قهرمان گردید. همینطور میان سنگین وزن‌ها شریف نظریف جای اول، خورشید مجیدov جای دوم و ددخان قربانعلیف با شکر محمد میر محمدov جای‌های سوم را به دست آوردند. سیوم میباشد که ما چمپیونات جمهوری تاجیکستان را از نمود گشتنگیری میتوانیم وزنی از همه گران را به دست بیاریم.
ки имрӯз тайёрии мо хуб буд. Рақибон барои мо на он қадар мушкил афтонданд. ба осонӣ хушбахтона тавонистем ки ба ҳама ҳарифон ғолиб бароем ва сазовори медали тилло гардем. хуб омодагиҳо чӣ буд? омодагиҳо бисёр ҳам дар сатҳи хуб буд бо ҳамроҳии мураббии худ Темур Раимов ва Суроғ Абдураҳмонов ки машқҳои дастаҷамъона гузарондем ва дар як рӯз 2 то 3 маротиба тамрин мекардем ва имрӯз натиҷаи тамринҳо ба мо як натиҷаи хуб доданд ки тавонистем ҷои аввалешро намоем. дар пеш моро мусобиқотҳои бузург, ҷоми раиси шаҳри Душанбе ва дуюмин чемпионати ҷаҳон аз намуди гӯштингирӣ шуда мегузарад. Интизор аст ки мо тайёриҳои худро боз ҳам хубтар менамоем ва кӯшиш мекунем ки суруди миллии ҷумҳурии Тоҷикистон садо диҳад ва парчам ба зинаи аввал барояд. хушбахтона имрӯз чеҳраҳои нав низ пайдо буданд ва бисёр қаҳрамонҳо низ ҳамин дӯстони мо мебошанд ки хушбахтона имрӯз шогирдони мо ду тан беҳтарин варзишгарони ҷумҳурӣ иштирок карданд ва хушбахтона якеаш Шариф Назриев ки муддати чанд соли охир бо мо тамрин мекунад ва хушбахтона имрӯз ӯ нишон дод ки бояд чӣ хел қувватсанҷӣ кунаду ҳарифони пурсахти худро мағлуб кунад. хеле ки мо шоҳиди ҳол гаштем дар рӯзи дуюми қувваозмоӣ, яъне ки чеҳраҳои нави куштингирӣ дида шуд. аз он ҷумла Муҳаммад Иқбол Тошев, яъне ки бори аввал дар намуди гӯштини миллӣ дар чемпионати республика, яъне ки мақоми аввалро ба даст овард ва узви тими мунтахаби ҷумҳурии Тоҷикистон гардид. чӣ хеле ки мо медонем дар соли ҷорӣ мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ моро интизор аст. албатта интихоби тими мунтахаби ҷумҳурии Тоҷикистон барои мо ҳатмӣ ва зарур мебошад. аллакай мо гуфта метавонем ки бо ин тим, яъне ки сармураббиён кор тамрин ва фаъолият кунанд, метавонем ки Тоҷикистонро бо ин тим парчамашро дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ барафшон гардонем. ин чемпионат нишон дод ки сатҳи гӯштингирӣ дар кишвар бо суръат рушд мекунад. ҳам миёни мардон ва ҳам миёни бонувон рақобатҳо шадид, диданӣ ва пур аз ҳаяҷон буданд. ҳар як медал бо заҳмат, ирода ва садоқат насиби паҳлавони арзанда гардид. ҳамакнун ғолиб ва ҷоизадорони чемпионати Тоҷикистонро дар соли 2026 ҳафтумин ҷоми раиси шаҳри Душанбе интизор аст ва беҳтаринҳо дар вазнҳои худ метавонанд дар дуюмин чемпионати ҷаҳони гӯштингирӣ Тоҷикистонро муаррифгар бошанд. мо медонем дар ҳафтумин ҷоми муҳтарам раиси шаҳри Душанбе ки дар моҳи апрел баргузор мегардад, аз ҷумҳурии Тоҷикистон, яъне ки 4 тим метавонад ки ширкат варзад. ғолиб ва ҷоизадорони чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон, яъне ки роҳхат ба ҳафтумин ҷоми байналмилалӣ муҳтарам раиси шаҳри Душанбе мегарданд. дар чемпионати ҷаҳон бошад, аз Тоҷикистон як даста, яъне ки иштирок мекунад. ин даста ҳам бошад бо пешниҳоди сармураббии тими мунтахаби ҷумҳурии Тоҷикистон, метавонем ки аз сари нав байни худи ғолибон ва ҷоизадорон як мусобиқаи хурди интихобӣ баргузор намоем. ба паҳлавонони тоҷик дар ин мусобиқаҳои байналмилалӣ муваффақият ва комёбиҳои назаррасро орзу мекунем.